саломи хешро ба кулли мардуми шарифи тоҷикистон арз менамоем. дар чунин рӯзгори ноором ва басо пурхатар мехостем ба гӯши ҳар як ҳамватан дар бораи вазъи нооромии Бадахшон суханони ҳақиқатро бирасонем. на танҳо мо тоҷикистониён аз авзои нооромии Бадахшон нигарон ҳастем, балки ҷомеаи ҷаҳонӣ аз вазъи дар ватан ба вуқӯъ пайваста низ нигарон аст. сабабгори ин ҳама нооромиҳо густариш ёфтани фасод аз ҷониби баъзе мансабдорони кишвар мебошад. хусусан фасод бисёртар аз тарафи кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқи мамлакат ба чашм мерасад. барои мисол маҳмадов Абиб ки намояндаи вазорати корҳои дохилӣ буд ва Абутасаттор Абризода ки намояндаи прокуратураи генералӣ буд, бо ришваситонӣ ва қаллобии худ сабаби нооромии авзои Бадахшон дониста мешаванд. пас аз солҳои 2012 дар Бадахшон аксарияти кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ роҳи фасодро пеша мегирифтанд. ба ҳар роҳу восита аз шаҳрвандони оддӣ ришва меистоданд. мардуми оддӣ борҳо аз чунин рафтори номатлуби кормандони ҳифзи ҳуқуқ ба худи мақомоти дахлидори ҳуқуқ шикоят мекард, вале натиҷа набуд. баъдан мардуми оддӣ маҷбур шуданд ки дар назди фаъолони ҷомеаи шаҳрвандӣ арзу шикояти худро изҳор доранд. муҳаммад боқиров аз қабили он афроди адолатпарвари ҷомеаи шаҳрвандӣ аст ки ҳамеша бо дуди ашхоси мазлум мерасад. ӯ намегузорад ки беқонунӣ дар қаламрави шаҳри хӯруғ авҷ гирад. эътирофи қонун барояш дар ҳама ҷо муҳим дониста мешуд. дар минбарҳо камбудӣ ва нуқси кормандони давлативу ғайридавлатиро ошкор баён менамуд. аз ҳамин сабаб миёни халқи оддӣ маҳбубияти хосро соҳиб гардид. халқ бошад дар симои муҳаммад боқир шахсияти адолатпешаро медид. ҳар мушкилӣ ва фишореро ки мақомоти ҳифзи ҳуқуқ болои мардуми эҷод мекарданд, муҳаммад боқиров даррав роҳи масъаларо дар миён мегузошт ва роҳи ҳалли қонунии он аз мақомот талаб мекард. ҳамеша тарафдори қонун буд. ҳаққи худ ва дигаронро аз ҳукумат рӯи рост талаб мекард. чунин ҳуқуқпарастӣ ва адолатпешагии муҳаммад боқир албатта барои мансабдорони фасодпеша манфиатовар набуд, зеро ӯ ҳамеша аз вазифадорон софдилӣ ва поквиҷдон буданро талаб мекард. ӯ мардумро мудом ташвиқ менамуд то ин ки ба ягон корманди ҳифзи ҳуқуқ ришва набояд дода шавад, зеро ришваситонӣ ва ришва додан худ ҷиноят аст. чун кормандони ҳифзи ҳуқуқ дар Бадахшон натавонистанд ки бо роҳи ғайриқонунӣ пул кор кунанд, дар охир ба хулосае омаданд ки бояд муҳаммад боқирро аз байн баранд, зеро ӯ ҳамеша садри роҳи пулкоркунии ғайриқонунии онҳо мешуд. дар маҳаллаи Бархорух ки мо дар он ҷо ба воя расидем, аз солҳои 2012 то ин ҷониб ҷинояти махсус вазнин аз тарафи кормандони амнияти миллӣ ва вазорати корҳои дохилӣ содир карда шудаанд. рӯйхати афрод аз тири кормандони ҳифзи ҳуқуқи шаҳидшуда он қадар зиёд аст ки мо баъдан дар муроҷиатномаҳо барои созмони байналхалқии навишташуда ифшо хоҳем кард. ҳоло барои далел ва рӯшанандозӣ танҳо номи шаҳидшудагон маҳаллаи Хоруғи Болоро бароятон ёдовар месозем, то ин ки бидонед аз як маҳалла чӣ қадар одам бо тири кормандони ҳифзи ҳуқуқ кушта шудаанд. баъдан худатон қазоват кунед. агар аз як маҳалла шумораи кушташудагон ин қадар зиёд бошад, пас шумораи қурбониёни кулли шаҳри Хоруғ ва дар тамоми Тоҷикистон чӣ қадар мерасада бошад. дар оянда теъдоди қурбониёнро на атҳо барои мардуми шарифи Тоҷикистон муайян месозем,
балки ҷомеаи ҷаҳониро мо аз чунин рафтори номатлуби баъзе мансабдории қотил воқиф хоҳем кард. акнун таваҷҷӯҳ фармоед ба ному насаби сокинони худи маҳаллаи хоруғи боло ки аз тири кормандони ҳифзи ҳуқуқ то имрӯз кушта шудаанд. Хушдилов Далер, Шодмонбеков Воҳид, Шодмонбеков Рашид, Муҳаммад Иброҳимов Ёрмаҳмад, Раисов Борис, Абдурасулов Фирайдун, Файзуллобеков Собир, Давлатбеков Азамат, Ашуров Иброҳим. бар зами амаи ин одамкушӣ ва фасод мақомоти дахлидори давлатӣ боз мехоҳанд вазъиятро нооромтар гардонанд. имрӯзҳо вазорати корҳои дохилӣ ва кумитаи амнияти миллӣ тасмим гирифтанд ки Муҳаммад Боқировро бидуни ҳеҷ гуноҳи вазнин дастгир намуда зиндонӣ конанд. бо тӯҳматҳои беасоси раиси кумитаи маорифи вилояти Лутфулло Наврӯзов мақомоти дахлидор қасд доранд ки Муҳаммад Боқирро низ ё зиндонӣ конанд ва ё ба шаҳодат расонанд. вале мо то вопасин нафас кӯшиш мекунем ки барномаҳои ивғоангези телевизионии Бадахшонро ба тамоми ахбороти дурӯғинашон дар чашми ҷаҳониён муаррифӣ созем, то ин ки ҷомеаи ҷаҳонӣ ва созмонҳои бонуфузи олам аз чунин аъмоли ғайрибашарӣ чунин ҳукуматдорон зулмпеша бохабар гарданд. аз ҳукумати марказии Тоҷикистон хоҳиш карда мешавад ки садди роҳи чунин амалиёти махсус гардад. агар чунин амалиёти махсус аз тарафи мақомоти дахлидори давлатӣ дар Бадахшон ба воқеъ пайванданд, он гоҳ натиҷааш ҷуз пушаймонӣ ва шармандагии ҳукумат дар назди ҷомеаи ҷаҳонӣ чизе нахоҳад буд. дар таърихи давлатдории Тоҷикистони соҳибистиқлол номи саркардагони ин амалиёт сазовори лаънат хоҳад буд. ҳанӯз ам дер нашудааст. бузургон гуфтаанд илоҷи воқеа пеш аз вуқӯъ. дар интиҳои муроҷиатнома суханро бо абёти устод Абу Абдуллои Рудакӣ хотима мебахшам. он бузургвор яке аз ғалиёташро ба чунин байтҳо оғоз мекунад: чун теғ ба даст орӣ мардум натавон кушт, наздики худованд бадӣ нест фаромӯш. вале дар интиҳои ғазали мазкур бошад чунин фармудааст: ангушт накун ранҷа ба дар кӯфтани кас, то кас накунад ранҷа ба дар кӯфтани мушт. худованди осмон замин ёру мададгор буд. ҳамехони азиз. омин.